салом алейкум ба ҳама дӯстон, бародари хушомадед ба канали Азам блог. Ба ман ҳастам, бо шумо шуд ҳар вақта Азам Тавоев. Дӯстон, як бародар аз мо хоҳиш кард ки видеоролики гузаштара қисми дуюмаш бароя ва имрӯз мо баъди шумо қисми дуюми ҳамин ролика баровардем. Марҳамат, тамошо мекунем ва фикру ва хиёли худро ҳатман дар комментария менависем. Тайёре? Рафтем. ин видео аз камераи меҳмонхонаи Ҳиндустон ба навор гирифта шудааст. дар ин ҷо бинед дӯстон ки ин кӯдак вақте ки дарро мезанад ба ӯ як чизи сиёҳӣ ҳамла мекунад ва ӯро бо қувваи бениҳоят баланд тела медиҳад. аз тарс ин кӯдак мегурезад. ин видео бошад ба қадри кофӣ пешина аст ва мумкин аст ки баъзе аз шумо инро дида бошед. дар камераҳое ки дар серкф монда буданд, як чизи хело ҳам тарснок меафтад. дар вақти ибодат кардан бинед ки рангу рӯи ин духтар чӣ гуна мешавад. чашмонаш бошад ба мисли чашмони пишак рӯшноӣ медод. бисёре аз давом мегӯянд ки дар даруни ин зан шояд ки ҷин даромада бошад ва вақте ки ин тоату ибодат карданро сар кард, ин ҷин дар даруни ӯ беқарор шуд ва худашро нишон дод. аммо баъзеашон мегӯяд ки ин ҳеҷ чиз нест, фақат камераҳо дар ин ҳолат вайрон шуда буданд. дар Монтания одамон дар ҳаво як чизи хело ҳам аҷоибро ба навор гирифтанд. аммо баъд аз якчанд дақиқа дар ҳаво як чизи хело ҳам бузург ба мисли сояи одам афтод. бисёр аз онҳо мегӯянд ки ин ягон фаришта аст ва аз ҳама аҷоибиаш дар он аст ки вақте ки ин соя нопадид мешавад, дар тамоми ҳамин штат борони сахт меборад. ба гуфти шумо дӯстон, ин чӣ буд? сояи ягон фаришта буд ё ин ки абрҳо худашон? дар штати Канзан бошад, дар ҳаво як чизеро ба навор гирифтанд ки ин хело ҳам рӯшноияш баланд буд. ин чиз дар як вақти кӯтоҳ пайдо мешаваду ва баъд аз якчанд секунд боз нопадид мешавад. барои чӣ дӯстон ман ин видеоро дар ин топ ҳамроҳ кардам? барои он ки ман ин видеоро худам пеш оварда аз наздик дидам. дар байни ҳамон рӯшноӣ як соя ба мисли сояи одам аст. дар ин видео бошад, ин шахс мегӯяд ки дар хонаи ман настоящий полтургейст аст ва ҳамин тавр соҳиби ин хонаро ҳамон гум кардааст ва гӯё ки ҳамаи инро ба камера ба навор гирифта шуда бошанд ва ин камера 3 минута аст. ман ин камераро дӯстон ягон ҷояшро набуридам ва монтажам накардам, барои он ки шумо худатон бинед.
видеоролики имрӯзаи ман ба анҷом расид дӯстон. бо шумо буд канали Азам блог. ба канал ҳатман подписатсия карда зангвачаро пахш намоед, то ки аз баромади видеои ояндаи мо бохабар бошед. хайр дӯстон, то видеои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.